ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилооти ахбор аст. Мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. рушди соҳаи маориф дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз масъалаҳои меҳварӣ дониста шуда, ҳамзамон барои баланд бардоштани сифати дониш, касбияти омӯзгорон дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот супоришҳои мушаххас дода шуданд. Дар робита ба иҷрои дастурҳои дар паём зикр гардида, бо иштироки ректорони муассисаҳои олии мамлакат ҳамоиши илми амалӣ доир гардид. Зульфия Раҳимзода маълумоти бештар медиҳад. истифодаи метод ва усулҳои омӯзиши муосир ҷиҳати баланд бардоштани сифати таълим. зери чунин унвон имрӯз дар Академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки муовини сарвазири мамлакат Матлубахон Саториён, намояндагони вазорати маориф ва илм ва ректорони тамоми муассисаҳои олии мамлакат ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. дар рафти ҳамоиш як қатор масъалаҳои муҳим, ки дар паёми имсолаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақомоти олии қонунгузор аз ҷумла ҷавобгӯ набудани сифати таълим дар муассисаҳои олӣ, паст гардидани фоизи сифати дониши хонандагону донишҷӯён, сатҳи асхудкунӣ, ҷавобгӯ набудани тафаккури зеҳнии аспирантон, нарасидани мутахассисони бовиҷдону дорои касбияти баланд, муҷаҳҳаз набудани мактабҳои таҳсилоти умумӣ бо кабинетҳои фаннӣ, ба хурофот дода шудан ва ҷалби ҷавонон ба гурӯҳҳои радикалию ифротӣ, инчунин натиҷаҳои назаррас надодани соҳаи маориф бо вуҷуди зиёдшавии маблағгузорӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. тавре дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид гардид, раванди таҳсил дар муассисаҳои таълимӣ ба низоми муайян даромадааст, вале аз сатҳи таҳсилот ва касбияти омӯзгорон изҳори нигаронӣ карда шуда, ба роҳбарони муассисаҳои таълимӣ дастур дода шуд, ки ба масъалаҳои сифати дониш, касбияти омӯзгорон дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот, бахусус омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоиву миёнаи касбӣ, такмили ихтисосу бозомӯзӣ ва тарбияи омӯзгорони ҷавони баландихтисос ва ба талаботи замона ҷавобгӯй эътибори аввалин дараҷа дода шавад. паёме ки имсол ироа гардид бешубҳа дар баробари дигар навгониҳо ва дурнамо рушди давлатдории миллии мо, инчунин дар масъалаи сатҳи сифати таҳсилот ва беҳтару хубтар кардани сатҳи саводнокии ҷомеа, умуман дар масъалаи реформаи маориф бисёр ҷиддӣ таъкидҳо карда шуд. пеш аз ҳама паёми имсола аз баланд гардидани музди маоши олимону устодон оғоз гардида, то баланд бардоштани сифати таҳсилот ва ба стандартҳои байналмилалӣ мутобиқ кардани соҳаи маориф таъкидҳои ҷиддӣ карда шуд. дар ҳамоиш изҳор гардид, ки дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ки пайваста ба кормандони соҳаҳои гуногун аз ҷумла маориф амалӣ карда мешаванд, бо мақсади баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва зиндагии шоистаи кормандони соҳа, бахусус омӯзгорону донишҷӯён равона карда шудааст. аз ин рӯ бояд масъулини вазорати маориф ва илм, ки татбиқкунандагони асосии стратегия ва барномаҳои давлатии соҳаанд, ва роҳбарони муассисаҳои олии мамлакат, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба онҳо эътимод намудааст, масъулияти ҷиддиро эҳсос намуда барои рушди соҳаи маориф талош варзанд. Зульфия Раҳимзода, Фарҳоди Восеъ, Ахбор. дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат бо мақсади расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ва истифодаи самарабахши нерӯи барқ дар даврони соҳибистиқлолӣ 287 нерӯгоҳи барқи обии хурду бузург, 1500 километр хатҳои интиқоли барқи баландшиддат, 50 зеристгоҳи баландшиддати барқӣ бунёду таҷдид ва дар маҷмӯъ 75% инфрасохтори энергетикии мамлакат навсозӣ гардидааст. ин нукта дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид шуд. ҳамчунин дар самти таъмини доимиву устувори нерӯи барқ ва истифодаи самараноку сарфакоронаи барқ таъкид карда шуд. гузориши Бобокалон Аминзода. расидан ба истиқлолияти энергетикӣ яке аз он ҳадафҳои бузурги роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат мебошад, ки бо бунёди нерӯгоҳҳои хурду бузурги барқи обӣ ва қабули лоиҳаҳои муҳими соҳавӣ амалӣ карда мешавад. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон зикр шуд, ки дар ин давра беш аз 2000 мегаватт иқтидорҳои энергетикии иловагӣ бунёд шудааст. дар натиҷа соли 2011 дар таърихи навини Тоҷикистон системаи ягонаи энергетикӣ ба вуҷуд оварда шуда ва устувории фаъолияти соҳа таъмин гардидааст. дар 20 соли охир ба кишвар беш аз 150 миллиард сомонӣ сармояи хориҷӣ, аз ҷумла 59 миллиард сомонӣ сармояи мустақим ҷалб карда шудааст. ҳоло барои рушди минбаъдаи соҳа татбиқи 18 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 16.6 миллиард сомонӣ амалӣ гардида истодааст.
солҳои охир бо кӯмаку дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳаи энергетика рушду тараққӣ ёфта барои ноил шудан ба истиқлолияти комили энергетикӣ яке аз ҳадафҳои стратегии давлат ин санъатикунонӣ бо суръати мамлакат мебошад ки аз рушди соҳаи энергетика вобастагии калон дошта барои он то 4000 мегаватт зиёд намудани иқтидори истеҳсолӣ дар паёми навбатӣ зикр карда шуд. дар ин росто яке аз омилҳои таъсиррасон ба таъмини бемайлони барқ фарҳанги истифодаи сарфакони нерӯи барқ ба ҳисоб меравад. дар паём ба маҷлиси олии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон вазорати идораи дахтору вазифадор намуданд ки ба ҳалли масъалаву мушкилоти соҳа махсусан дар бобати ба ҳисобгирии истеҳсол ва истеъмоли барқ кам кардани талафот ва истифодаи таҷҳизоти барқии каммасраф тадбирҳои амалиро роҳандозӣ намоянд. истифодаи сарфаконану оқилони қувваи барқ истифода аз дастгоҳи каммасрафи барқӣ масъулияти баланди шаҳрвандӣ ва нақши ҳар яки мо дар таъмини кори муназзами низоми энергетикии мамлакат ва беҳтар гардидани вазъи таъминоти нерӯи барқ мебошад. бобокалон амизода, аҳалдини карим, фирӯзи мусо, ахбор. дар ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои беҳтар намудани шароити таълиму тарбия бинои нави мактаби рақами 35 бунёд карда мешавад. тибқи лоиҳа иншооти мазкур бояд соли равон мавриди истифода қарор дода шавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саид Ҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои беҳтар намудани шароити таълиму тарбия ва пурра дар як бас ба таҳсил фаро гирифтани хонандагон дар назди мактаби таҳсилоти асосии рақами 35 ноҳия бинои нави муассисаи таълимӣ бунёд мегардад. айни замон дар муассисаи таҳсилоти асосӣ 220 нафар хонанда таҳсил намуда истодааст. бинои мактаб аз 6 симхона иборат аст. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур аз ҷониби пудратчии ташкилоти ҷамъиятии бунёдкор аз моҳи ноябри соли равон оғоз гардидааст. бинои нави муассисаи таълимӣ барои дар ду бас ба таҳсил фаро гирифтани 500 нафар хонандагон бо таъмини шароити зарурӣ бунёд карда мешавад ки айни замон корҳои сохтмонӣ дар қисмати таҳкурсии бино ба анҷом расонида шудааст. бинои мактаби 35 аз 11 симхона иборат аст. қисмҳои таҳкурсии биноро ба охир расондем. корҳои хиштчинӣ оғоз шудааст. ҳаракат мекунем ки дар муҳлати пешбинишуда сохтмонро ба сифати баланд ба анҷом расонем. масъулини ташкилоти ҷамъиятии бунёдкор иқдом гирифтанд ки бо ҷалби сохтмончони маҳаллӣ тибқи лоиҳаи иншооти мазкурро то моҳи марти соли 2022 яъне пеш аз муҳлат бо сифати баланд сохта мавриди истифода қарор диҳанд. бинои асосии мактаби рақами 35 ноҳия барои ба таҳсил фаро гирифтани 120 нафар хонанда бунёд гардидааст. бо назардошти зиёд шудани шумораи хонандагон аҳсоби маҳаллаҳои навбунёди ҷамоати деҳотӣ ба номи Саидқил Турдиеви ноҳия дар доираи ҳамкории мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ бо шарикони рушд сохтмони иншооти нав оғоз карда шуд ва тибқи нақша соли 2022 дар ноҳия бинои нави мактаби рақами 43, бинои литсеи давлатии рақами 1, бинои иловагии мактаби рақами 35 ва дар деҳоти Панҷоб бинои кӯдакистон бо шароити муосири таълимӣ ба истифода дода мешавад. идомаи ахбор. айни замон майдони умумии боғ дар ноҳияи Тоҷикобуд 1667 гектарро ташкил медиҳад. кишоварзон дар таҷрибаи амалӣ низ собит намуданд ки захиракунии барф ва яхубмонӣ метавонад барои нест кардани ҳашароти зараррасон, пешгирии гулкунии бар маҳалли дарахтон ва ҳифзи ҳосил мусоидат намояд. бо назардошти ҳамин имрӯз ҳадафи меҳнаткашон ба он равона карда шудааст ки бо истифода аз имконияти табиӣ барои гирифтани ҳосили баланду босифат заминагузорӣ намоянд. наврӯзшоҳи азизулло аз ноҳияи Тоҷикобуд гузориш медиҳад. истифодаи имкониятҳои табииро кишоварзони ноҳияи Тоҷикобуд беҳтарин восита маънӣ дод мекунанд барои ба таври камхарҷ мубориза бурдан бар зидди касаливу ҳашароти зараррасон, захира намудани намӣ ва пешгирӣ кардани гулкунӣ бар маҳалли дарахтон. натиҷаи фаъолияти меҳнаткашон соли гузашта барои афзун гардонидани ҳаҷми истеҳсоли мева замина гузошт. ноҳияи баландкӯҳи Тоҷикобуд ки аз ҷумлаи ноҳияҳои кӯҳӣ истеҳсолкунандаи асосии себ ва муруti дорои сифати баланду таъми лазиз ба ҳисоб меравад, ҳадафи меҳнаткашон ба он равона гардидааст ки ба ин восита дар соли 2022 фаровон ҳосилиро таъмин кунанд. мо яхубонии заминҳои турамевиро бо анҷом расонда аз усулҳои нави олимон истифода бурда дар боғҳои ноҳия ба тариқи барф яхобмониро ба сурат идома дода истодаем. аҳамияти ин усул дар он аст ки дар оянда таъмин намудани боғҳо бо намӣ ва нест кардани ҳашаротҳое ки дар боғҳо мавҷуданд
барои нест карданашон истифода бурда мешавад. اجرای سریوقته نشاندادهای پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مجلس عالی و برنامه‌های دولتی و در همین زمینه استفاده هرچی بیشتر امکانات‌های طبیعی زمینه فراهم آورد که در ناحیه تاجیک‌آباد میدان باغ وسیع گردیده به 1667 گکتار برابر شود. تنها سال 2021 در ناحیه تاجیک‌آباد تقریبا 28 گکتار باغ بنیاد و برقرار کرده شده است. این شب و روز هدف مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ناحیه تاجیک‌آباد به آن روانه کرده شده است که در اساس تجربه علمی و عملی با اجرای سریوقته دستور سفارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان در زمان تغییریابی اقلیم و بیشتر شدن طلبات با مواد غذایی موفقیت‌ها را در سمت استحصال محصولات کشاورزی دوچار نمایند. زیرا ناحیه بلندکوه تاجیک‌آباد با امکانات طبیعی از استحصال کنندگان اساسی میوه و کارتوشکا به حساب رفته در اساس رابطه علم با استحصالات مهنت پیوسته از موفقیت اساسی خودجگیداران ارزیابی می‌شود. در پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تاکید شده است که در دوام 20 سال شماره کارخانه‌های پرنده پروری از 21 به 200 رسانیده شده، استحصال گوشت پرنده 9 برابر زیاد گردید. این زمان در شهر وحدت 18 کارخانه پرنده پروری فعالیت دارد. ساکنان شهر اعلان گردیدن سالهای 2022-2026 را همچون سالهای رشد صنعت، پدیده نیک برای باز هم بهتر نمودن سطح اجتماعیات و بهسازی وضع اقتصادی جامعه ارزیابی می‌نمایند. گزارش همکارانمون محمد علی عبدالکریم و شکرالله نورالله در این خصوص. در پیام نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ارائه گردیده است که در دوام 20 سال شماره کارخانه‌های پرنده پروری از 21 عدد به 200 عدد رسانده شده، استحصال گوشت پرنده 9 برابر زیاد گردید. با ابتکار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر وحدت جهت دستگیری صاحبکاران و رشد بخش خصوصی تدبیرهای ضروری اندیشیده شد. عین زمان در حدود شهر وحدت 18 کارخانه پرنده پروری فعالیت دارند. اعلان گردیدن سالهای 2022-2026 سالهای رشد صنعت را ما همچون پدیده نیک برای باز هم بهتر نمودن سطح اجتماعی جامعه می‌دانیم. شهر وحدت یکی از شهرهای صنعتی اگراری محسوب می‌یابد. از این رو توسط تأسیس کارخانه‌های نو، برقرارسازی اقتدارهای موجوده، افزایش دادن حجم استحصال محصولات صنعتی، با فعالیت آغاز کردن باز یک چند کارخانه‌های بزرگ ساحه صنعت با تأسیس صدها جای نوی کاری امکان پذیر می باشد. با توجه با ارائه پیام نوبتی پرنده پروران شهر وحدت ذکر کردند که نشاندادهای این برنامه مکمل را در فعالیت من بعده خویش همچون راهنما می حسابند. کارخانه ما از سال 2019 علاقه ساختمان سرشید 2020-2021 یعنی کار کرده شد سر کردیم. این سال تا 114,000 در دوام یک سال پرنده جای داریم. باز در آینده نقشه داریم که 114,000 رو باز زیادتر رامونده استحصال گوشت رو از زیاد کنیم. کارخانه در آینده با ما نقشه داریم که دو بینای گرد برای 60,000 سرمرغ دیگه با جو کردنی هستیم در آینده. حکومت مملکت در سالهای صاحب استقلالی در برابر عملی سازی اصلاحات ساحه کشاورزی جهت دستگیری و پیشرفت بخش‌های مختلف ساحه یک قطار برنامه‌ها را قبول و عملی نمود. فعالیت همروزه و نظررس پرنده پروران امکانیت می‌دهد که آینده ساحه پرنده پروری در مملکت رواج یافته، استحصال گوشت و تخم در داخل کشور باز هم زیاد می‌گردد. محمد علی عبدالکریم، شکرالله نورالله، وحدت اخبار. بیننده های عزیز، شما رو با دیگر خبرگزارش ها در نشرهای من بعد آشنا می سازیم. سلامت باشید.